ман ба шумо ширкати Шифо Фарморо тавсия медиҳам. Доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. Суроға, шаҳри Москва. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо ахборотҳои нав мерасонем. Видеоро то охирша тамошо кунен ва дастгириро фаромӯш накунен. Дар канали ма ҳатман обуна бишен. Аввалин ахбороти мо, як қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд. Дар Хуҷанд қимати роҳгиро боз 25% баланд карда шуд. арзиши хидматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ дар маркази вилояти Суғд боз боло рафт. масъулин мегӯянд ин ҳолат дар пайи гаронии қимати сӯзишворӣ сурат гирифтааст. яъне ки аз сабаби зиёд қимат шидани бензин дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд нархи роҳгиро 25% қимат карда шуд. шурӯъ аз 10 май роҳгиро дар дохили шаҳри Хуҷанд 25% баланд шуда 2 сомонию 50 дирам муқаррар гардидааст. аз идораи нақлиёти автомобилӣ ва хидматрасонии логистикӣ дар вилояти Суғд бо таъиди ин хабар сабаби болоравии роҳгироро шарҳ доданд ва боз инчунин қайд намуданд ки яке аз сабабҳои қимат кардани роҳгиро аз сабаби зиёд муроҷиат намудани ронандаҳо мебошад. яъне ки ронандаҳо муроҷиат карданд барои қимат шидани бензин ва нархи роҳгирора 25% ба ҳамин хотир баланд карданд. тамошобинони азиз, ба ҳаматон хотиррасон мекунам фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтаистай 110 донаи дига билет мондагиай. нархи як билет 200 рублай. барои билет харидан дар инами картаи Сбербанк сумтона мепартоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва касе ки агар 5 та билет бигира, ай номи ма 2 билети дига туҳфа карда мешавад. чектона дар рақамҳои WhatsApp роӣ кунед. дар конкурс 30 дона призай конвертҳои пулӣ. аз ҳаматон хоҳиш мекунам дастгирӣ кунед. дигар хабари мо оиди Хуҷанд тамоми Осиёи марказиро бо халта таъмин менамояд. дар марҳилаи аввал барои бунёди корхонаи нави Азияполитекс $2 миллион сармоягузорӣ шуда буд ки он халтаҳои ҳаҷман калон истеҳсол мекунад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи истеҳсоли халтаҳои сохта мешавад. сохтмони иншоот дар ҳудуди минтақаи озодии иқтисодии Суғд аллакай оғоз шудааст. дар марҳалаи аввал барои бунёди корхона $2 миллион амрикоӣ ҷудо карда шуданд. корхона халтаҳоро барои боргирӣ истеҳсол хоҳад кард ки зарфияташон аз 500 килограмм то 3 тонна аст. маҳсулоти корхона асосан барои содирот ба кишварҳои Осиёи марказӣ пешбинӣ шудааст. яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд давлатҳои Осиёи марказиро ба халтаҳои аз 500 килоҳа то 3 тонна таъмин мекунанд. яъне ки боз болои ин дар ин корхона ҷойҳои кори доимӣ барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда мешавад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.